дар партави дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Исфара корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза мегиранд. маъракаи мунфашкунии роҳу кӯчаҳои асосии шаҳр аз ҷумлаи ин тадбирҳо маҳсуб ёфта имрӯзҳо бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, саҳми соҳибкорони маҳаллӣ ва сокинон таъмири роҳҳо дар маркази шаҳр ва деҳоту шаҳракҳо асосан ба анҷом расидаву мунфашкунии роҳҳои ҳудуди маҳаллаҳо идома дорад. боиси қаноатмандист ки вусъати корҳои мунфашкунӣ дар кӯчаву маҳаллаҳои шаҳр бо иштироки васеи сокинон, саховатмандон, соҳибкорон ба кори хайрхоҳонаю дастҷамъона табдил ёфтааст. дар густариши бунёдкориҳо ва аз ҷумла корҳои мунфашкунӣ хоса саҳми соҳибкорони маҳаллӣ назаррас арзёбӣ мешавад. масалан соҳибкори саховатпеша икромиддин шарифов тасмим гирифт ки 1,2 километр роҳи бара 6 метраи кӯчаҳои дадахон шарипов ва садриддин айнии маркази шаҳрро аз ҳисоби маблағҳои пасандози худ ба маблағи 750 000 сомонӣ мунфаш намояд. ҷоиз ба зикр аст ки мунфашкунии роҳ ки дар шафати он сокинони зиёд зиндагӣ менамоянд бо иқдоми соҳибкор ки он ҷо худ истиқомат мекунад ва дастгирии сокинони маҳалла рӯи кор омада ҳамагон аз ин кори хайри соҳибкори саховатпеша ва ин иқдомоти созанда гарм истиқбол намуданд. бояд тазаккур дод ки чанде пеш бо саҳми боз ҳам ҳамин соҳибкори ободгар роҳи ҳудуди кӯчаи навбаҳори маркази шаҳр низ ба пуррагӣ мунфаш карда шуда буд. имрӯзҳо бахшида ба сазовор пешвоз гиридани 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми ҷумҳуриҳо корҳои ободонӣ ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла шаҳри мо шаҳри Исфара ва мин ҷумла манин маҳаллаи мо маҳаллаи нарзи ҳаитов аз ин албатта баҳраманд шуда 2 сол инҷониб ба корҳои ободонӣ машғул ҳастанд. аз ҷумла соли гузашта 1,5 километр кӯчаи навбаҳор бо 1005 квадрат метр кӯчаи собиқ мичун ҳозир кӯчаи Сафир Маҳкамов асфалтпӯч карда шуд. ғайр аз ин аз тарафи фаъолони маҳалла махсусан собиқадон аз ҷумла Шарипов Икромиддин Сафоев, Акрам Хуҷа Бафоевич, Избилло Хаҷаев, Камина мо ҳаракат мекунем ки албатта ҷавононро ҷалб карда барои ободонии ҳамин маҳаллаи худамон саҳмгузор бошем. муассисаи нигаҳдории роҳҳои автомобилии шаҳр бо сафарбарномаи техникаву таҷҳизот ва кормандон баҳри сифатан иҷро намудани корҳо мусоидат намуда ният доранд таъмири куллии роҳҳои кӯчаҳои мазкурро рӯзҳои наздик ба анҷом расонанд. мувофиқ ба иттилои масъулини идораи роҳсозии шаҳр соли равон таъмири асосии 24 километр ва ҷории 76 километр роҳҳои ҳудуди шаҳру деҳоти Исфара ба нақша гирифта шудааст. созандагию ободкорӣ ин хоси мардуми тоҷик аст. барои ҳамин мо дида истодаем ки тоҷикистон рӯз аз рӯз гулборин шукуфтӣ истодааст. тамоми кӯшишу ғайрати ҷаноби оли пешвои миллат, раиси вилояти Суғд, раиси шаҳри Исфара ба ҳамин равона карда шуда истодааст. мо низ бошандагони ҳамин маҳаллии умри одил шаҳри Исфара тасмим гирифтем ки аз ин марому хоҳишу дархости роҳбарои ҳукумат, роҳбарои вилоят, роҳбарои шаҳри Исфара тасмим гирифтем ки маҳалли зисти худро обод кунем. соли гузашта истиқоматкунандаҳои маҳаллии умри одил 2 кӯчаро таъмир карда асфалт пӯш карданд. имсол бошад мо хостем ки 2 кӯчаи дигар, кӯчаи ба номи Айнӣ ва кӯчаи собиқ кӯчаи Пушкин, ҳоло кӯчаи ба номи Дадахон Шариповро таъмир карда асфалт пӯш кунем. албатта имсол 2 кӯча, соли оянда бо якчанд кӯчаро асфалтпӯш мекунем ва маҳаллии умри одилро яке аз маҳаллаҳои беҳтарини ноҳия месозем. дар арафии ҷашнҳои бузурги миллӣ мардуми шарифи Исфара бо вусъати корҳои ободонӣ дар ҳар як маҳалли аҳолинишин, шаҳраку деҳот ва корхонаву муассисаот ҷаҳд доранд ки ин шаҳри бостонӣ боз ҳам рушду тараққӣ ва зебову ороста гардад.